Сафар дунбола дора, туро нодида рафтум, дил аз ман гиря дора, худо рӯз шабиёра, тура бубинум дубора, тура бубинум дубора. Ихтирам кун, тура бубинум дубора, дубора се бора. Гӯшу майдум каргари худ. Мемони адам хоне. Худу майкор омдун бефрию. Хай мардакҷон, илтимос, як суруди дига бихонум. Не, нехон, анами як сурудам нехон. Хай мардакҷон, бумбурум, як донаки дига. Майлам, я мисриш бихонум, ба пробра, тест бихон. Эй бачаи ёвони аҷаб лаб шакарӣ, сӯзонди ҳазор равози дунболи манӣ, сӯзонди ҳазор равози дунболи манӣ, ту қаҳру ғазаб дорӣ ба кори дили ман, ту қаҳру ғазаб дорӣ ба кори дили ман, э ман дил ба ту додаям, ту бехабарӣ, э ман дил ба ту додаям, ту бехабарӣ. Булбулакат хонде сайзанак, чӣ дили ниете дорӣ? Э мардакҷон, о ту медонӣ ки имрӯз чӣ рӯзай? Чӣ рӯза? О имрӯз 3 сол шуд туймона. 3 сол шуд туймона, ҳам бо рӯзи зодрӯзте, мардакҷон, барам қа хурсандам. Во, ҳолям дар ёди ту бидай да? Э мардак, рӯзи хушбахттарини ман, чӣ хел дар ёди ман нестае, ки ҳам рӯзи туймон, ҳам рӯзи зодрӯзи мардакам. Ана ки медони, мардакҷон, дар фикр рафтам. Намедонам ки рӯзи зодрӯзте, дар рӯзи зодрӯза чӣ подаркат кунам. Чӣ подаркам кунӣ? Ҳамин номи мара дар китоби Гиннес бинавис, тамом. Чӣ ба, мардакҷон, номта дар китоби Гиннес бинависам? Охи ҳар мардакам қити ту 3 сол зиндагӣ кардан наметонам. Занак. Лабай, мардакҷон. Ай сари замин омадам, ҳам қамондае ҳастам ки. Барои чӣ? Ҳам як кампире боша, почаком массаж кунад, да айни пирӣ роҳат кунам. О, худам чӣ? О, да занак садқа. Агар шумо бемор бошед, табибатон мешавам. Да занак садқа. Агар шумо сигарет бошед, зажигалкатон мешавам. Агар шумо домод бошед, арӯсатон мешавам. Ой да. Агар шумо дурӯғ гуфтед, ягон чизатон намешавам. Занак. Лабай, мардакҷон. Ман 69 да рафтам, ягон бор хита дурӯғ гуфтум? Не, нагуфта будед. Ана дидӣ. Яъне, мардакҷон, як пиёла чой Э да гиред. занак садқе, ҳамин одам, ҳамин занак дар пирӣ дар кор. Чӣ суд азар ало ёри зарафшонӣ. Э, ассалому алайкум. Э, ассалому алайкум. Э да домод, биё, биё, домод, ассалому алайкум. Холаҷон, созе? Нақс, раҳмат, биё, биё, домодҷон. Не, ҳам поён Э да домод Не, садқе. ака, шумо боло ноҳурматӣ Э, домод. мешавад. Гап нест. Да Созе, домоди тинҷе. хушрум садқе. Саломат бошед, раҳмат. Шумо назе, тинҷе? Ташаккур, ташаккур. Холаҷон, саломатиё наза? Худо шукр, худатон назм мекунед? Шукр, раҳмат, раҳмат. И пири кампир шите суҳбат дорем. Ҳамун давраи ҷавонии моро фикр кардем, бачам. Соз каде, соз каде. Хайр ка. А тағоҷон, ягон хизмат нестай? Дилтон чӣ мекаша? Одам пир мешидай, дилаш як чизе мекашидай ки. Чӣ мекаша, гап зане, тағоҷон? Ҳамин дило мехоҳад ки ҳамин дили чигараки гӯсфанд кати, гӯшти гӯсфанд боша, як 3 кило, ҳамин холаҳа кад да ҳамин дридек ис сизанаву ус сизанаву, ҳамин як тавоқ да биёра мона, хӯрем. Э, ягон проблема нестай, тағоҷон. Ҳамин гӯшти гӯспанд гуфте, ози 100% ина 100 сума гире, тағоҷон. Раве, дилтон чизе мекаша, гӯшти гӯспанд мегире, чизе мегире, гирифта биёре. Чӣ гуфте? Да домод садқе. Холаҷон? Раҳмат, падару модар, Ани домодҷон. 50 сум, 60 сума шумо гире, дилтон чизе мекашад, раве, гире. Чӣ гуфте? Не, раҳмати калон, домодҷон. Як дуо тем. Худо барака ёбед. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Гап зане, чӣ гуфте? Гиред, Худоё. мардакҷон, як дуо. Хока гири, зар гарда, домодҷон. Хай. Якта ҳазору ҳазорта миллион кунад, аллоҳу Аллоҳу акбар. акбар, ҳазор раҳмат. Саломат бошӣ, Дуо домод. додан гире, ҳамаш нақш. Албатта, ҳар рӯз дар ҳаққи дуо мекунам. Раҳмат ба падару модар. Саломат бошӣ. Ой, бисмилла. Бозор мере шумо? Ой, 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 меёнам, ой, даври пире рафтем. Занаҷон, шумо раҳмат кунед. Хуш омадам. Ой. Ягон хизмат чӣ, хай, бо ҳамҷаем, тағоҷон. Раҳмат. Мани, холаҷон. Ой, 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 меёне. Э, ҷавонӣ рафта. Занак, о занак. Лабай, мардак. Э, биё ку, сози, тинҷӣ? Нағз, раҳмат. Хиёл кардам ки як ду ҳафта надидам тада. Барои чӣ бугӯ? Барои чӣ? Охи гишнаям, ягон чӣ намеёрем охи? А, ман пухтагиш мара ёд кардӣ? Не, як чӣ ёд намекунӣ зана. Чӣ кардагиам хон? Ман? А. Манту. О, боба карточка. Хай меша. Хай биёр хӯрем охи зана. Хай ина ҳозир. Э мардак, А, пенсияи дадам очама гирифтӣ? Гирифтам. Ҳозир як дар дастшон додам, бозор рафтам. Ина гов дар пеши чиштон ака бибинем, бо паган нагин говтон и хелу хел дига чӣ тари кунем охи? Мо гов дидем, ягон камбудӣ надорад Комилҷон. Хай ака, мо зурмон ҳамуқ мереса ака. Бале. Ҳами ҳафта метем те, тамом. Не ака. Хай ҳафта пули андак мандак нест охи. Ҳа бача, дар дигар бозор да мерем, ранги ҳами гови худ аиқда хуб шам ҳаст. Ака, хай мо дари хонаи худат омадаем, акай Комилҷон. Гапа туғри акаҷон, ман бовар ки ба хотири инами янгам 8000 гуфтесам. Ман дига аи 8000 кам карда наметавонам. Хай агар натони ака, агар ҳами ҳафта дам нати ку, намегирем. Ака, ман рости гап хотири ҳами янгам амра 8000 гуфтесам охи, 7000 дам ман хеле туғри намегири охи акаҷон. Э ака, ҳафта пули андак мандак нест, битеш бирава, дари хонат омадай охи. Битеш бирем, дига чӣ мекунем охи мо ҳам. Майли ака, ман розӣ. Яки гови ман рости гап як айб дора. Чӣ айб дора? Шириш сиёҳ? Э не, шӯхӣ наке, нахоҳ шири гов сиёҳ бошад. Э, ба фикр ки тапак ҳам мета охи, ака. Э не ака, ҳамин айб дора ки вақти ҷӯшиданда шата мезанад. Безеб ку? Э не, чӣ безеб меша? Э бача, мега вақти ҷӯшиданда мезана, чӣ хе мегирӣ вая? Э мом бизана, гову ман намеҷӯшум ку, янгат меҷӯша. Дарвози бача бар кӯчамон омадаӣ, дарвози бача бар кӯчамон омадаӣ, ӯ хандакунон гул ба домон омадаӣ, ӯ хандакунон гул ба домон омадаӣ, чашмаш накунен мард. Монда набошӣ. Мардакҷон, омоде? Ина занакҷон, телефонто овардам. Эва, гиря накарда дастш гирифте? Не, гиря накарда, кӯдака бисёр мухта нака, кӯдакда залал дора, фаҳмидӣ? Бисёр дар дасти кӯдак телефона мумкин нест. Охи мардакҷон, не, охи омӯхта не, ами ай даста мегира, мега бита телефонта, ман мультик тамошо кунам. Хай иқа тамошо мекунам, мегум бигирам ай дасташ, чунон гиря мекуна ки ами мегум я чӣ пурсум та, мардакҷон, чӣ ай дасти ами бачаам телефонро ту мегирӣ, гиря намекунау, ами ай даст шума мегирим, гиря мекуна, чуа? Чуа? Ҳе занак содае, ай рӯзе ки ту мара гирифтаӣ, то ҳозира гиряи ман бас нашуда.